салом бинандагони гиромӣ. нашри навбатии барномаи дар мавзӯи рӯзро аз телевизиони тоҷикистон манзури шумо мегардонем. имрӯз мо бо як зумра омӯзгорон ва донишҷӯёни факултети ҳуқуқшиносии донишгоҳи миллии тоҷикистон дар бораи соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардидани соли 2024 суҳбат мекунем. тавре аз тавзеҳи фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ бармеояд. мақсад аз эълон кардани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ ин баландбардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, тарғиби арзишҳои демократӣ, мустаҳкам намудани институти ҳуқуқи инсон, муносибати эҳтиромона нисбат ба он ва дигар арзишҳое ки дар ҷомеаи демократӣ онҳо мавриди ташаккул ва таваҷҷӯҳи вижа қарор доранд. худи ҳамин муҳимияти эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи самтҳои сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ равшан ва бармаъло аён карда шуданд. яъне пешвои миллат муҳимияти масъаларо аллакай изҳор доштанд. аммо имрӯз чун мо бо як доираи муайян суҳбат мекунем ва барои ҷомеаи тоҷикистон ва берун аз он, гап сари он аст ки пеш аз оне ки мо дар хусуси муҳимият, мубрамият ва дигар паҳлӯҳои ин масъала суҳбат кунем, бояд аудитория донад, бинанда донад ки худи маърифати ҳуқуқи вақте ки мегӯем зери ин мафҳум чиро фаҳмидан мумкин аст. ба ҳамин хотир бисёр муҳим аст ки дар оғози барнома дар ҳамин хусус равшанӣ андозем, яъне барои ҳама равшан бошад худи ҳамин маърифати ҳуқуқӣ гуфта мо чиро дар назар дорем ва чиро дар маҷмӯъ ифода мекунад ҳамин мафҳум. марҳамат. ки посух мегӯяд? баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон аз рӯзҳои нахустини ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ дар меҳвари асосии фаъолияти давлату ҳукумати соҳибистиқлоламон қарор дошт. махсусан дар Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон бевосита дар моддаи якуми он ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун давлати ҳуқуқбунёд ишора шудааст ки ин албатта далелу гуфтаҳои болост ва дар заминаи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз даҳҳо санадҳои меъёри ҳуқуқӣ, қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, фармонҳои президент, консепсияҳо ва ғайраҳо амал мекунанд ки мақсадашон танҳо ва танҳо баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ба ҳисоб меравад. худ мафҳуми маърифати ҳуқуқӣ ва ё тарбияи ҳуқуқӣ ин пеш аз ҳама раванди мунтазам, муташаккил, мақсаднок ва танзимгаштаи мақомоту муассисаҳои давлатӣ, иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ, шахсони мансабдор, шаҳрвандон ва дигар хизматчиёни давлатӣ мебошад ки ҳадафаш танҳо ва танҳо баланд бардоштани шуъур ва фарҳанги ҳуқуқии аҳолӣ мебошад. чӣ тавре ки қайд кардем, мафҳуми маърифати ҳуқуқиро пеш аз ҳама ин фаъолият ё ин ки раванди мунтазам аст, яъне давра ба давра дар тӯли ҳаёту фаъолияти инсон сурат мегирад ва мунтазамии маърифати ҳуқуқӣ ниҳоят муҳим аст, зеро бо дигаргун шудани муносибатҳои ҷамъиятӣ албатта илми ҷамъиятӣ тағйир меёбад, илми ҷамъиятӣ пеш меравад ва дар ин раванд барномаҳои гуногуни маърифати ҳуқуқӣ, тарбияи ҳуқуқӣ дигаргун мешаванд, ташаккул меёбанд. албатта ин мунтазамии маърифати ҳуқуқиро талаб менамояд ва дигар ин ки маърифати ҳуқуқӣ фаъолияти муташаккил аст, яъне муташаккилона тибқи нақша вобаста ба сину соли ашхосе ки маърифати ҳуқуқиро мегиранд, вобаста ба вазъи иҷтимоии онҳо, вобаста ба мавқее ки онҳо доранд. масалан маърифати ҳуқуқӣ нисбати категорияи муайяни ашхос, нисбати занон, маърифати ҳуқуқии ҷавонон, маърифати ҳуқуқии маҳбусон ва ғайраҳо бояд фарқ карда шавад ва дигар хусусияти маърифати ҳуқуқӣ аз он иборат аст ки ин пеш аз ҳама фаъолияти танзим гашта аст. чӣ тавре ки ишора кардем, пеш аз ҳама хусусияти худро, асоснокии худро маърифати ҳуқуқӣ аз Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дарёфт кардааст ва дигар дар ин бобат консепсияи миллии тарбия, дигар фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, албатта барномаҳои таълим ва тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон амал мекунанд ки ҳадафашон баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ба ҳисоб меравад.
شود. تمام نهادهای دولتی و جمعیتی، البته مقامات‌های گوناگون دولتی و جمعیتی، مقامات‌های حفظ حقوق، خدمتچیان دولتی، شخصان منصبدار، حقوق شناسان کسبی و دیگر شهروندان را ضرور است که در یک جایگی این روند را پیش برند، در یک جایگی برای رسیدن به این هدف یعنی کمری همت بندند تا اینکه به نتیجه نهایی تربیت حقوقی که این به دست آوردن یا اینکه بلند برداشتن شعور حقوقی اهالی می باشند برسند. عنصرهای مرکزی، عنصر بسیار مهم معرفت حقوقی این پیش از همه سوبیکت و ابیکت معرفت حقوقی است. امروز به حیث سوبیکت معرفت حقوقی که برآمد کرده می تواند البته آن گروه اشخاصی که به واسطه مواد حقوقی را به واسطه یک یعنی فهماندهی حقوقی را به گروه دیگر می رسانند و تشبسکار هستند البته و ابیکتان معرفت حقوقی به واسطه آن گروه شخصانی برآمد کرده می توانند که آن همان معرفت را تربیه را از سوبیکت به واسطه می گیرند. عالمان علم حقوق شناسی اثبات نمودند که چقدر که مفکوره و معنویات آن همان سوبیکت معرفت حقوقی بای و غنی باشد همان قدر تاثیرگذار می شود به ابیکت معرفت حقوقی. خب خلاصه کرده میخواهم ابراز نمایم که در جمهوری صاحب استقلال تاجیکستان البته زمینه ها جهت رشد آن همین معرفت حقوقی سال تا سال مستحکم گردانیده شدند و مخصوصا در سال 2024 در پیام پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان درج گردیدن سال 2024 همچون سال معرفت حقوقی بسیار به مورد است، زیرا ما تنها در آن وقت به سطح ترقیات کامل رسیده می توانیم که اگر مردم ما، مردم سربلند ملت تاجیک معرفت غنی حقوقی داشته باشند. معرفت بلندی حقوقی داشته باشند. با فکر شما همین معرفت حقوقی وقتی که یک انسان معرفت کامل حقوقی دارد در زندگی روزمره چی کار میآید؟ تشکر زیاد. گمان میکنم که امروز رشد تمام ساحه‌های فعالیت حیاتی دولتی و جمعیتی محض از آن همین محک اساسیش معرفت حقوقی به حساب می رود، یعنی به بلند برداشتن معرفت حقوقی شهروندان رشد دلخواه ها غیر امکان است و در حیات همه روزه ما چی طوری که مشاهده می نماییم ما همه روزه در دلخواه مناسبت های جمعیتی با حقوق در مناسبت های حقوقی قرار داریم و دانستن معیارهای حقوقی، دانستن آن همان اساس های حقوق از جانب نه تنها حقوق شناسان بلکه دیگر مردم کشور این می تواند بله دیگر اعضای جامعه این می تواند برای بهتر گردانیدن سطح زندگی آنها آورده رساند. گمان میکنم چقدر که معرفت حقوقی مردم بای و غنی باشد همون قدر یعنی سطح زندگی آنها بهتر میگردد، همون قدر سطح جنایتکاری کم می شود، همون قدر مبارزه بر ضد البته پدیده های کروپسیونی بیشتر دیده می شود و این بسیار به مورد و ثمرناک است. یک مثال عادی ما همه روزه وا میخوریم. مثلا بسیاری آدما میدانند که وقتی که چراغ سرخ است باید ما از راهرو نگذاریم، اما میگذاریم. این چی است؟ این نداشتن معرفت حقوقی است. یعنی ما میدونیم و قانونا رفتار ما نادرست است، اما وقتی که ما معرفت حقوقی نداریم، حس بلند حقوق شناسی نداریم، قانوندانی نداریم، با این خاطر رعایت نمیکنیم. یعنی که در یک مورد میتوانیم همین مفهوم معرفت حقوقی را با فرهنگ حقوقی، با تربیت حقوقی، با اخلاق حقوقی عوض کنیم، چون که همه این به ما وابستگی دارد. معرفت حقوقی در خود یعنی دیگر نمود معیارها از آن جمله معرفت سیاسی، معرفت اخلاقی، معرفت اجتماعی و معرفت زیبایی پرستی و دیگر نمود معرفت انسانیت را تجسم میکند و چطوری که شما درباره معیارهای اخلاقی سخن راندید، ما در حقوق شناسان یک اشاره می شود که از آن همان حقوق ویران از معیارهای اخلاقیان که از حقوق ویران کنی تا جنایت یک قدم راه است. یعنی الکی اگر آن همین معیارهای عادی ترین در انسانیت تشکل نیابد و انکشاف نگردد این به جنایت عاقبت آورده میرساند و خوب میشد که آن همین زمینه های معرفت حقوقی شهروندان باز هم استوار گردند. سلامت باشه. مرحمت شما چی گفتنید؟ اوید با مسئله های معرفت حقوقی که پیوسته در پیام پیشوای معظم ملت سنه 28 دکبر با مجلس عالی مخصوصا با مردم شریف تویستون
ироа гардид. махсус таъкид шуд. ҳамин нукта махсус таъкид шуд. бале, ҳамин нукта таъкид шуд. мехостам каме мукаммалтар намоям. албатта маърифати ҳуқуқӣ ин алоқаманд аст ба ахлоқи инсон. чунки ахлоқи инсон, ахлоқи фард ин аз ботини шахс вобастаи калон дорад. вақте ки шахс қобилияти ахлоқияш баланд аст, вай дарк карда метавонад ки дар кадом ҳолат маърифати ҳуқуқии вай идора карда мешавад. масалан чизе ки шумо мисол овардед, ҳангоми чароғаки роҳнаморо гузаштан бояд мо донем ки меъёрҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ дар ин ҷо амал мекунад. яъне мо дидау дониста ба муқобили меъёри кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ амал кардем. яъне маърифати ҳуқуқӣ дар ин ҷо вайрон гардида шудааст. яъне ахлоқи инсон бояд дарк намояд. яъне мо бояд дарк намоем ки ҳуқуқ чи аст. яъне тавассути маърифати ахлоқӣ. ҳуқуқ низоми қоидаҳои ба ҳама ҳатмии рафтор аст ки давлат муқаррар кардааст. яъне давлат муайян кард ки қоидаи ҳаракати роҳро бояд риоя кунем. пас ин низоми умумӣ барои ҳама аст. ҳуқуқ аз тарафи давлат муқаррар карда шуд, ин маъноро дорад ки тамоми ҷомеаи шаҳрвандӣ бояд ӯро идора кунад. пешвои муаззами миллат ҳам дар ин ҷо гуфтанд. пас дигар қишрҳои ҷомеа низ дар фаъолияти худ ҳамчун истифода бурдани маърифати ҳуқуқӣ, ҳамчун ахлоқи касбӣ, ҳамчун ахлоқи таълимӣ, ҳамчун истифода бурдани фарҳанги масалан истифодабарии намун масалан тарзи воситаҳои дигар масалан самтҳои фаъолияти қишрҳои ҷомеа, ҳамин вобастагӣ дорад аз худи ахлоқи инсон. агар шахс дарк намояд ки шуъур тавассут бо шуъурона дарк намояд ки ҳамин кирдори вай бар зидди меъёри ҳуқуқ аст, пас маълум мегардад ки вай дарк карда ки маърифати ҳуқуқӣ иҷро мегардад. нобаста аз он ки дар самтҳои гуногуни фаъолият ё ин ки дар соҳаи алоҳидаи ҳуқуқ, соҳаи ҳуқуқи маъмурӣ аст, ҷиноятӣ аст, гражданӣ аст, оилавӣ аст, меҳнатӣ аст ва ғайро казо. маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон пешвои муаззами миллат ба маънои томаш пешниҳод карданд. яъне дар ҳама сатҳ, яъне ба мардуми шарифи тоҷикистон муроҷиат намуданд ки яке аз фарҳанги кӯҳансолори мардуми тоҷик ин тозаву озода будани мардуми тоҷик ва донишманд будани мардуми тоҷик аст. ва мо тавонем ба ҷаҳониён исбот намоем ки фарҳанги тоҷикӣ зебоӣ аст, бо мақсади сохтани ана ҳамун масалан кишвари сабз, иқтисоди сабз ва муаррифӣ кардани мардуми донишманд дар арсаи ҷаҳонӣ, ин аз тафаккур ва зеҳни ахлоқии шуъури ҳар як фарди комилҳуқуқи тоҷикистон бармеояд. ба ҳамин хотир ман фикр мекунам ки дар ин ҷо бисёр дуруст қайд кардан гулафзо ки мафҳуми худро дорад маърифати ҳуқуқӣ. албатта дар санадҳои меъёри ҳуқуқӣ мафҳуми он мукаммал дарк карда шудааст. шахс аллакай тавассути шуъур дарк мекунад ки маърифати ҳуқуқӣ чист, риояи қонун чист, риояи ҳуқуқ чист, эҳтиром чист. хеле ки пешвои муаззами миллат эҳтиромро яке аз қишрҳои асосии анамун меъёрҳои маърифат донистанд. эҳтироми падару модар, эҳтироми волидайн, эҳтироми устод, дигар қишрҳои ҷомеа. ташаккури зиёд. агар дар маҷмӯъ бигӯем ки маърифати ҳуқуқӣ риояи хиратмандонаи қонун аст, хато намекунем. воқеан дуруст мегирад. ҳусни қонунриоякунии мо, қонундонии мо таҷассум мешавад. ва дар бораи шуъур гап задед. агар бигӯем ки шуъур механизми ба кор андохтани маърифат аст ва дар ҳамин сурат, дар ҳамин маврид маърифати ҳуқуқӣ аст, барҷо аст мегӯям. ва барои он ки шуъури мо ин механизм коркард кунад, фаъол бошад, таҳлили бисёр дар кор аст, дониши амиқ дар кор аст ва ҳамон гуна ки изҳор шуд, субъектҳои фаъол дар кор аст ки дар ин самт корбарӣ кунанд. бубинем, як нафар офтобпараст мехӯрад дар кӯча. албатта ки вақте ки боқимонда ё ки кишнии ҳамон офтобпарастро ба кӯча мепартояд ва ҳусни кӯчаро халалдор мекунад, яъне ифлос мекунад, муҳити экологии моро халалдор мекунад. як нафари дигар об мехӯрад дар зарфҳои пластикӣ ва баъди хӯрдан об нӯшидан ин зарфро аз намедонам шишаи мошинро худравро поён мекунад ва дар кӯча мепартояд. ё ки дар вақте ки ҳангоми дар боғ сайру гашт мекунад, ҳар чизе ки мехӯрад, ҳар чизе ки истифода мебарад, албатта ин ба ҳама тааллуқ надорад, аммо дар ҷомеа афроде ҳаст ки ба ҳамин хато, ба ҳамин иштибоҳи дар риояи қонун, дар иҷро кардан ё ин ки дар донистани маърифати ҳуқуқӣ ба ҳамин хато роҳ медиҳад. ва вақте ки аз нафаре эрод мегирем, қисмати аксарияти онҳо меранҷанд,
малол мешаванд ва он нафаре ки албатта тавре ки изҳор шуд ба ахлоқи инсон вобастагӣ дорад, ахлоқи баланд дорад, аз муҳити хонавода тарбияи баланд гирифтааст, аввал ин ки ба ин кор даст намезад, ба ин кор роҳ намедиҳад дар рафтори шахсии худ ва чун хаёлаш, фикраш ба ҷигар ҷо банд аст, ба ҳамин хато роҳ медиҳад. Вақте ки аз ӯ ирод мегирӣ, бо дасти адаб ба хатои худ иқрор мешавад ва ислоҳ мекунад ин кабудии худро. Яъне дар маҷмӯъ ҳамин аст маърифати ҳуқуқӣ. Маърифати ҳуқуқӣ дар муносибатҳои ҳамарӯзаи мо дар кор аст, муҳим аст. Маърифати ҳуқуқӣ барои одоби муоширати мо муҳим аст. Маърифати ҳуқуқӣ моро водор мекунад ки нисбат ба ҳамдигар эҳтироми баландро қоил бошем ва албатта бо як рафторҳои намунавӣ, бо як равишҳои махсуси худ, хоси худ дар муносибати ҳамарӯза намураи ибрати дигарон бошем, то дигарон низ ҳамин гуна муносибатро ба роҳ монанд. Чун вақте ки маърифати ҳуқуқӣ аст, ҷомеа, давлат бо низом рушд мекунад. Акнун мегузарем ба дигар паҳлӯи масъала. Чизе гуфтанед марҳамат? фарқ миёни мафҳуми маърифати ҳуқуқӣ, ин ки фарҳанги ҳуқуқӣ, шуъури ҳуқуқӣ, маърифати ахлоқӣ бояд гузошт, яъне ки ин категорияҳо дар ҳуқуқ аз ҳамдигар фарқ доранд. Масалан, маърифати ҳуқуқӣ ё ин ки фарҳанги ҳуқуқӣ ин маҷмӯи фаҳмишҳо, маҷмӯи донишҳо, маҷмӯи дарки эҳсосот, маҷмӯи идеяҳо, назарияҳо, ақидаҳо аст ки оиди риоя намудани он талаботҳои ҳуқуқ ва меъёри қонунгузорӣ аст. Албатта шуъури ҳуқуқӣ ин маҷмӯи гӯем ки дарку ҳиссиёту эҳсосоти ҳуқуқӣ аст, яъне ки чӣ масъулиятҳоро ба мо гузоштагӣ аст, талаботҳои меъёрҳои қонун, бояд мо ҳамин чизҳоро дарк кунем, эҳсос кунем ва риоя кунем. Пеш аз оне ки мо дуруст қайд кардан маърифати ҳуқуқии худро баланд бардорем, албатта бояд мо маърифати аввал ахлоқӣ дошта бошем. яъне ки ба ғайр аз гӯем ки меъёрҳои ҳуқуқие ки муносибатҳои ҷамъиятиро танзим мекунад, инчунин дар танзими муносибатҳои ҷамъиятӣ меъёрҳои иҷтимоӣ аз ҷумла меъёрҳои ахлоқӣ, меъёрҳои динӣ, меъёрҳои кооперативӣ, техникӣ ва эътиқодӣ ва дигар меъёрҳое аст ки дар муносибатҳои ҷамъиятӣ бисёр фаъоланд. лекин маърифати ҳуқуқӣ аз ҳама категорияи муҳиме ҳаст ки яъне ки агар мо маърифати ҳуқуқӣ надошта бошем, оқибатҳои рафтори мо, кирдори мо ба ҷамъият хавфнок аст. агар мо маърифати ҳуқуқӣ паст дошта бошем, аз маърифати ҳуқуқӣ мо ҷомеа зарар мебинад, ҳар як фарди ҷомеа зарар мебинад. барои ҳамин ин категория ҳаст ки аз ҳамдигар фарқ мекунад ва фарҳанги ҳуқуқӣ ё ин ки маърифати ҳуқуқӣ ин як категория ҳаст ки дар ҳақиқат масъулиятро талаб мекунад. одадор ҳастем ки мо талаботҳои қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистонро чӣ кор кунем? риоя, иҷро кунем. яъне ки иҷроиши гӯем ки он талаботҳое ки дар ҳуқуқ аст, иҷроишаш чӣ хел ки дар инҷо қайд кардан муҳим аст. муҳим ба он хотире аст ки яъне ки ҷомеа зарар намебинад, ҳар як фарди ҷомеа зарар намебинад. меъёрҳои ахлоқӣ агар мо гирем, вобаста ба меъёрҳои ахлоқиву ҳуқуқӣ агар мо фарқият гузорем, меъёрҳои ахлоқӣ дар гӯем ки асарҳои олимон дарҷи худро ёфтааст. меъёрҳои ҳуқуқ бошад дар санадҳои қонунгузорӣ, яъне ки дарҷи худро ёфтааст. барои ҳамин яъне ки ин масъулият аст, як масъулияте аст ки ҳар як инсон ин масъулиятро бояд риоя намояд, иҷро намояд ва эҳтирому арз гузорад. яъне ки тамоми арзишҳое ки ба ҳуқуқ алоқамандӣ дорад, ин маърифати ҳуқуқӣ шуда метавонад. ва бисёр серҷаба ҳам ҳаст. ҳама паҳлӯи ҳаёти инсониро маърифати ҳуқуқӣ дар бар гиранда аст. агар мо маърифати ҳуқуқӣ надошта бошем, чӣ хеле ки дар ин ҷо шумо қайд кардед, як чизи оддӣ дар чароғҳое ки сурх мегзарем, тасаввур кунед ки дар он ҷо як ҳолати садамавӣ ба вуҷуд меояд, ҳам ҷомеа зарар мебинад, ҳам худи мо зарар мебинем ва ҳам ҳар як фарди ҷомеа зарар мебинад. ино ба якдигар ҳамзамон дар як вақт алоқамандӣ доранд ва аз ҳамдигар бояд фарқ гузошт. бале ин категорияҳо дар нуктае аз ҳам фарқ мекунанд, аммо дар маҷмӯъ якдигарро комил мекунанд, ба ҳам як пайванди занҷиравӣ доранд. марҳам фикр дорам ки маърифати ҳуқуқӣ аз се унсур иборат аст, яъне ҳуқуқ эҷодкунӣ, ҳуқуқ таъминкунӣ ва ҳуқуқ татбиқнамоӣ. ва агар ҳама инҳо дар як сатҳ қарор гирад, агар мо ба баланд бурдани маърифати ҳуқуқӣ дар ин ҷо шароит фароҳам оварда метавонем. яъне гуфтане ҳастам ки дар он ҳолоте ки агар ки шахс тонад ҳуқуқҳои худро татбиқ карда тонад дар зиндагӣ, ман ин суханро баром гуфтам ки дар аксар вақт гирем шаҳрвандони мо ба муроҷиат кардан
یا شاید که شر میکنند یا شاید که میترسند. با کجا برای مراجعت کردن؟ مراجعت کردن برای گرم حال نمودن یگون بحث. واسه مسائل حقوقی به وجود میاد. با مسائل حقوقی. یعنی اونو در اون عقیده هستند که مراجعت کردن وقتی زیاد رو طلب میکند. یعنی دوی زیاد دارد و غیره و کذا و از قفای همین نمیشه. اونو فکر نمیکنن که اونو کمی کارو نکردن در اون وقتی قانونها پایمال گردید حقوق دیگر نفرها از این میتواند که ویران گردد. یعنی اگر که ما حقوق خود رو درست تطبیق نمیکنیم اگر این با اون آورده میرسند که حقوق دیگر نفرها نیز پایمال نمیگردد. بله. برای این البته موجود بودن معرفت حقوقی در یک انسان یک وای اساسی است، شرط اساسی است. بله، رعایت قانون البته مسئولیت یا اینکه معرفت حقوقی طرفین رو تقاضا میکند. چیزی گفتنید محمد؟ معرفت حقوقی مفهومی فرهنگ حقوقی شعوری حقوقی اخلاق رو شرح واضحانه بود. البته درست قید کردن. البته این فهمیش حقوق درک حقوق است دیگر به واسطه این رو ما حقوق شناسا میفهمیم. بله. پس اگر ما معرفت حقوقی را به جامعه رسونده توانیم دیگر قشرهای جامعه در جامعه قشرها بسیار هستند. با طبقه دیگر اگر ما رسونده توانیم ما باید توسط نیروی اخلاق اول به شعور آنها جو کردن در کار که حقوق چیست. بعدا با آنها فهمیدن در کار که قانون چیست. قانون برای همه است. قانون به منفعت خلق قبول کرده می شود. این از مثلا از نظام تاریخی دولتداری مون میدونیم. مثل دولت سامانیان و ساسانیان و هخامنشیان. یعنی انوشیروان یودیل هم در دوره مثلا شاه بودنش با پسرش توصیه میکند که باغی بساز و مردم رو با اون سفر برنمو. مردم گشت و گذار کنند در پیراهای آن سنگ فرش نمو. منطقش از چی عبارت است؟ یعنی منطقش از اون عبارت است که قانونها رو به منفعت مردم قبول نمو. یعنی به منفعت مردم است. همه قانون برای مردم قبول کرد. به سهم مردم رسوندن این توسط شعور است. توسط یعنی معنویات است. توسط مثلا صحبت با عامه است. یعنی وقتی که ما میتوانیم با مردم معرفت حقوقی رو رسونیم پیش از اون که آنها درک کنند که تازگی چیست، فرهنگ چیست، تاریخ چیست، مدنیت چیست، ملت چیست، در این نقطه ما میتوانیم با فرهنگ حقوقی یا اینکه با مثلا معرفت حقوقی دولتی اومده برسیم. تشکر زیاد. چون درباره مراجعت شهروندان به مقامات صحبت کردن اینجا گپ رفت. یعنی همین بازگو میکند که داشتن معرفت حقوقی یا داشتن و رعایت کردن معرفت حقوقی همزمان با آن نفرانی که در همین مقامات کار میکنند درباره دوادو گفتید، یعنی با آنها نیز تعلق دارد. یعنی پیش از همه وقت قانوندان حقوق ایجاد کن آنهایی که مسئول تطبیق کننده هستند، سوبیکت هستند، اما گونه که اظهار شد سوبیکت هستند، باید آنها خودشان در اول در نخست این معرفت حقوق را به طور برملا رعایت کنند، اجرا کنند تا اینکه دیگران آنهایی که از این محیط یا اینکه از نظام قانونگذاری از فضای قانوندانی و حقوقدانی بیرون هستند آنها خودشان عبرت بگیرند. در چنین صورت در مناسبت های ما همین معرفت حقوقی داشتن ما تجسم می‌شود. مرحمت. در واقع درست اشاره کردید وابسته به عنصرهای ترکیبی و به کدام حالت‌ها آورده رساندن اعتراف کردن یا اینکه اعلام کردن سال معرفت حقوقی اندیشه‌های گوناگون و اندیشه‌های جالب دقت ارائه گردید و وابسته به اون که معرفت حقوقی در رشد ارزش‌های ملی و فرهنگی ارد گذاشتن به گذشتگان و تحکیم رکن‌های اساسی دولتداری ملی نقش مهم و مبرم می‌باشد. زیرا در شرایط جهانی‌شوی و زود تغییر یابنده جهان حفظ حقوق و آزادی‌های انسان و شهروند، تامین ترتیبات حقوقی، ولایت قانون، عدالت سودی، ارد گذاشتن به ارزش‌های ملی و فرهنگی، تحکیم استقلال دولتی، وحدت ملی مبرم ارزیابی می‌گردد. البته در اساس معیارهای کنستیتوسیونی لازم به یادآوری است که سال معرفت حقوقی اعلام گردیدن سال 2024 مبرم و سری‌وقتی است. هنوز از زمان استقلال به دست درآوردن با تشبث و دستگیری‌های پیوسته پیشوای معظم ملت زیاده از 300 سندهای معیاری حقوقی قبول گردیدند که این هم باشد برای رشد دولتداری ملی و بلند برداشتن معرفت حقوقی شهروندان نقش کلیدی دارد. شما درباره تدبیرهای بلند برداشتن این معرفت حقوقی صحبت کردید و چند جمله درباره مبرمیت مسئله گپ زدید. بیاد همین موضوع را همین گونه ادامه بدهیم که چی مهمیت بود که پیشوای ملت ضرور دانستند که سال 2024 سال معرفت حقوقی اعلام کرده شود؟
ташаккури зиёд. дар воқеъ мубрамияти эълон гардани соли маърифати ҳуқуқӣ таври пешвои муаззами миллат дар паёми соланашон ба маҷлиси олии мамлакат иброз доштанд. дар шароити ҷаҳонишавӣ ва вусъат гирифтани ҷинояткории муташаккилӣ аз нав тақсимкунии дунё ва силоҳнокии бошиддат, ҷинояткории муташаккили фаромилӣ дар намуди терроризму экстремизм, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, ҷинояткории муташаккил дар намуди киберҷиноятҳо барои таъмини амнияти миллии минтақа ва ҷаҳон таҳдидҳои бузург доранд. аз ҳамин лиҳоз бо дар назардошти ин омилҳои дар боро зикр гардида давлату ҳукумати мамлакат барои эълон кардани соли маърифати ҳуқуқӣ тадбирҳои судманд ва саривақтиро андешиданд. дар ҳамин замина мо метавонем ки кишвари соҳибистиқлоли худро, кишваре ки амнияти оромӣ дорад, кишваре ки фарҳанги сартосарӣ дорад, дар сурати баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон мо метавонем ки ба ин ҷинояткории муташаккили фаромилӣ истодагарӣ намоем, сарҳадоди давлати худ, амнияти худ, суботи худро дар шароити ҷаҳонишавӣ побаҷо нигаҳ дорем. ташаккури зиёд. яъне маърифати ҳуқуқӣ ба ҳар як узви ҷомеа вобаста аст. дар сурате ки агар мо хоҳем ки ҳамин ҷомеа орому субот ҳифз гардад, парчами соҳибистиқлолӣ ҳамеша парафшон бошад, муҳити ифлос набошад, мо ба ҳамдигар эҳтиром дошта бошем, яъне маърифати ҳуқуқӣ дар ҳамин сурат таҷассум мешавад. хуб, ҳамаи он чизҳое ки гуфта шуд дар муносибати ҳамарӯзаи мо во мехӯранд ҳамаи ин чизҳо. марҳамат. инчунин бисёр дуруст ҳам қайд кардан, як шаҳру возеҳи бисёр васеъ ҳам дар инҷа мушоҳида шуд. дар ҳақиқат мубрамияти соли маърифати ҳуқуқӣ эълон кардани соли 2024 дар он аст ки дар ҳақиқат яъне маърифати ҳуқуқӣ чиқале ки дар инҷа шумо қайд кардед, ин маънои агар аслиашро гирем ба ҳамаи қишрои ҷомеа мо агар расонида тавонем ки мубрамияту маъну мафҳуми ҳамин маърифати ҳуқуқӣ дар чи аст, яъне мо бояд ҳамин хел ифода кунем, баён кунем ки яъне ки эҳтироми якдигарӣ аст, якдигарфаҳмӣ аст. бале, аз масъалаҳои оддӣ агар шурӯъ кунем, аз масъалаҳои оддӣ агар шурӯъ кунем, агар мо таҳлил карда бораем, мақсадам аз маърифати диниам, аз маърифати ахлоқиам, аз маърифати ҳуқуқиам як чиз аст, яъне якдигарфаҳмӣ аст, эҳтироми якдигарӣ аст. бале, яъне ки бояд мо якдигарро эҳтиром кунем, якдигарро фаҳмем, яъне ки боз мубрамияти бо забони ҳуқуқӣ гуфта гузарем, яъне ки мубрамияти маърифати ҳуқуқӣ эълон гаштани соли 2024 дар он аст ки яъне ки аз мазмуну аз муҳтавои Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бармеояд. яъне ки дар он ҳама арзишҳое ки барои инсоният, барои ҷомеаи ташаккули ҷомеаи шаҳрвандӣ, барои ташаккули давлати ҳуқуқ бунёд вобастагӣ дорад, дар мазмуну муҳтавои ҳамин Конститутсия дарҷ ёфтааст. агар ки мо хоҳем ки он арзишҳое ки дар Конститутсия қайди худро ёфтаанд иҷро шаванд, саривақтӣ иҷро шаванд, риоя шаванд, мо бояд маърифати ҳуқуқӣ баланд дошта бошем. яъне ки маърифати ҳуқуқӣ ин чиқале ки дар инҷа қайд карданд, ин рафтор аст, кирдор аст. яъне ки бо рафтори худ, бо кирдори худ мо муайян месозем, мо нишон медиҳем ки маърифати ҳуқуқи мо дар кадом сатҳ қарор дорад, ки шуъури ҷамъиятро, шуъури аъзоёни ҷамъиятро, ҳама қишрои ҷомеаро, маърифати ҳуқуқиашро мо аввал бояд баланд бардорем ки механизми дурусти иҷроиши қонунро ба роҳ монем. вагарна он қонунҳое ки қабул мешавад, ин ба қонунҳои гӯё ки дар рӯи коғаз мемонанд ва ин қонунҳо ба гӯем ки инкишофу ташаккули муносибатҳои ҷамъиятӣ, муносибатҳои иқтисодӣ дигар ягон таъсири мусбеъ расонида наметавонад. агар маърифати ҳуқуқии мо коро набошад, дар амал татбиқ нашавад, он қонунҳо дар болои коғаз мемонанд. агар мо хират надошта бошем, агар мо шуъур надошта бошем, агар мо дониш надошта бошем, ҳамаи он арзишҳое ки мо барои пойдории онҳо талош мекунем дар болои коғаз мемонанд. таҳкими онҳо, пойдории онҳо, барои ҳамин дар маҷмӯъ ҳамон гуна ки бозам ба ҳамон осори ниёгон рӯ меорем, чун мегӯянд донишан дар дили чароғи равшан аст. барои ҳама ин чун фикри мо, ҷаҳонбинии мо, мафкураи мо, андешаи мо равшан бошад, боз ҳам роҳ овардан дар кор ба дониш, ба китоб, ба махзани бузурги ҳамин тамаддун, ҳамин миллат. марҳамат. воқеан баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби пешвои муаззами миллат муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон ибтикороти хоса
ироа гардида истодааст ва зимни ироаи ҳар як паёмашон пешвои муаззами миллат дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ ибрози назар менамоянд ва мо шоҳиди он шуда истодаем ки ҳар сол бо дар назардошти муҳим будани масъалаҳои давлатдорӣ пешвои муаззами миллат масалан солҳои муҳим эълон менамоянд, масалан соли ҷавонон эълон дар назардошти муҳимияти масъалаҳои сиёсати давлатдорӣ ва рӯзмарра, масалан соли ҷавонон, соли оила, соли рушди саноат ва солҳое ки воқеан барои пешрафти сиёсати давлатдории ҷумҳурии тоҷикистон аҳамияти муҳим доранд. ва албатта муҳимияти масъалаи эълон намудани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ пеш аз ҳама аз он сарчашма мегирад ки пешвои муаззами миллат зимни ироаи паёмашон иброз намуданд ки дар соли 2024 яке аз санадҳои муҳиме ки дар эъмори давлати ҳуқуқбунёд дунявӣ ва соҳибихтиёри тоҷикистон нақши муҳим гузоштааст. Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон 30-умин солгарди қабули ин санади олии ҳуқуқӣ таҷлил карда мешавад ва бо дар назардошти арҷгузорӣ ба ҳамин санади олии ҳуқуқӣ соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ эълон карда шуд ва воқеан пешвои миллат дар паёми худ иброз намуданд ки барои ба вуҷуд овардани ҷомеаи адолатпарвар зарур аст ки нақши калидӣ дорад ки маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон боло бардошта шавад ва воқеан мо итминони комил дорем ки татбиқи ҳадафҳои дар доираи соли маърифати ҳуқуқӣ эълон намудани соли 2024 метавонад ки барои боз ҳам баланд бардоштани фаҳмиши ҳуқуқӣ ва донишҳои ҳуқуқии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон таъсири мусбат расонад ва чӣ гунае ки устодои муҳтарам ба маврид таъкид намуданд, маърифати ҳуқуқӣ пеш аз ҳама аз донишҳои ҳуқуқии шаҳрвандон гувоҳӣ медиҳад. яъне моҳияти асосии маърифати ҳуқуқӣ ин доштани донишҳои ҳуқуқии шаҳрвандон ва аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ва дарк намудани пеш аз ҳама ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои худ аст. аз ҷиҳати меъёрҳои қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон як ҳолатро мо ҳамчун ҳуқуқшинос пешниҳод карда метавонем ки ҳар як шаҳрванд пеш аз ҳама ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои субъективӣ дорад ва дар кодекси мадании ҷумҳурии тоҷикистон муқаррар карда шудааст ки ҳадди амалӣ намудани ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои субъективӣ, яъне ҳамаи шаҳрвандон хурду бузург, чӣ шахсони воқеиву шахсони ҳуқуқӣ, онҳо бояд ҳангоми амалӣ кардани ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои субъективии худ доираи амалӣ намудани он ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳоро, яъне ҳадди онҳоро риоя намоянд. аз ин хотир бо мақсади боз ҳам маълумот ба даст овардан оид ба ин доираи ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои субъективӣ фикр мекунам ки татбиқи мақсадноки соли маърифати ҳуқуқӣ барои донишҳои ҳуқуқӣ таъсири мусбат мерасонад ва пешвои муаззами миллат дар суханрониҳои худ ба маврид таъкид карда буданд ки василаи муҳими пешгирии содиршавии ҷиноятҳо, дигар ҳуқуқвайронкуниҳо ва пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои манфур дар замони ҳозира пеш аз ҳама баланд бардоштани донишҳои ҳуқуқӣ ва донишҳои сиёсии шаҳрвандон аст. аз ин хотир воқеан ин ибтикори пешвои муаззами миллат барои ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон, хосатан барои ҷавонон нақши муҳим мегузорад ва барои боз ҳам баланд бардоштани донишҳои ҳуқуқию сиёсии онҳо таъсири мусбат мерасонад. ташаккур. умуман сатҳи ҷинояткориро паст мекунад. дуюм ки барои ҷавонон бисёр муҳим аст. биёед дар ҳамин нукта ба ҷавонон таваҷҷӯҳ мекунем, муроҷиат мекунем ки ҳамин мафҳум, яъне мафҳуми маърифати ҳуқуқӣ ё ин ки эълон гардидани соли маърифати ҳуқуқӣ соли 2024 барои ҷавонон чӣ аҳамият дорад? яъне ҷавонон дар ин хусус чӣ назар доранд? чун донишҷӯёне ҳастанд ки дар ҳамин ришта дар факултети ҳуқуқшиносии донишгоҳи миллӣ таҳсил мекунанд. марҳамат. ташаккури зиёд. дар паёми имзолаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон тамоми масъалаҳои ҳаётии сиёсии ҷомеа мавриди баррасӣ қарор гирифт. аз он ҷумла эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ барои ҷавонони ояндасози кишвар тамоми шароитҳо, аз он ҷумла дар ҳаёти ҳуқуқӣ тамоми шароитҳои мусоид фароҳам оварда шуд. аз он ҷумла баланд бардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқӣ фикр мекунам аз оила сарчашма мегирад. вақте ки аз маърифати ҳуқуқӣ
پدر و مادر که پدر و مادر بسواد هستند فرزند آنها با صاحب معرفت صاحب علم به وی میرسد و گفتنی هستم که جوانان آینده ساز کشور در رشد و نمای کشور از آن جمله در ساحه حقوقی و سیاسی کشور سهمگذار هستند و از آن جمله اشتراک جوانان در آزمون‌های اعلان گردیده از آن جمله آزمون فروغ سپیدانای کتاب است تاجیکان آینه تاریخ علم فروغ معرفت و غیره ها خیلی به مورد است اساسگذار صلح وحدت ملی در یک چند سخنرانی‌های خود مخصوصا دقت خود را به نقش آینده سازی کشور می‌دهند و آزمون‌هایی که اعلان گردید باز مبلغ‌گذاری ها زیاد شد امکانیت های وسیع فراهم آوردند این باز هم برای صاحب معرفت گشتن جوانان صاحب علم گشتن جوانان امکانیت خیلی وسیع فراهم می آورد تشکر زیاد بله واقعا درست است اگر در محیط عائله پدر و مادر دانشمند باشند معرفت حقوق فرزندان نیز بلند است اما پارادوکس این است که بعضا عائله هایی هستند که پدر و مادرشان کلانسالان عائله دانش‌های حرفه‌ای کسبی ندارند اما فرزندان آنها بسیار با نزاکت رفتار میکنند هم در سخنرانی هم در روش یعنی باز هم میگردیم به همان مسئله که معرفت حقوقی به اخلاق طبیعی انسان به طینت انسان به فطرت انسان بسیار سخت مربوط است از این رو عائله هایی که مثلا دانش‌های کسبی ندارند همون که اظهار داشتید آنها نیز میتوانند که در محیط خانه همین معرفت حقوقی را تشکل دهند در بین فرزندان با رفتارهای نمونوی خود تلفن مثلا وقتی بسیار را در تلفن صرف کردن با بازی‌های هر گونه بازی مشغول شدن فرزند وقتی که پدر و مادر به توجهی میکند به نظارت میگذارد همین نشان میدهد که وی هرچند دانش کسبی ندارد اما به توجهی نشان میدهد که در آینده فرزندش پدر و مادر توجه نمیکند یعنی شرط نیست برای اون که ما بگیم که فرزندم پسرم با تلفن کم بازی کن برای این دانش مکمل داشتن در کار نیست اما وقتی که همین سخن رو میگیم هم با آینده درخشان فرزند خودمون زمینه میگذاریم هم امکانیت میدهیم که فرزند ما از بستگی به بازی‌های به حیات او تاثیر منفی میرساند دلکندگی میکند و با دیگر کارهایی که هم به خود عائله منفعت آور است هم به جامعه منفعت آور است مشغول میشود یعنی که منظور من این است که پدر و مادر برای گفتن همین گپ فقط مسئولیت داشتن در کار است یعنی مسئولیت ما نیز میتواند در یک وقت به تحریک آورنده معرفت حقوقی ما باشد از مسئولیت از اخلاق از فرهنگ و بازم از دانش‌های مکمل در زمینه‌های نهایی وابستگی دارد معرفت حقوقی ما و در مجموع سطح معرفت حقوقی ما باز کسی چیزی گفتنی دارد یک مسئله دیگر رو باید قید کنیم که زمینه همین اعلان گردیدن همین سال معرفت حقوق با واسطه بلند برداشتن معرفت حقوقی اینجوری بلند برداشتن اخلاق جامعه معرفی کردن فرهنگی تاجیک در عرصه جهانی میباشد بله و چقدر که محترم اساسگذار صلح وحدت ملی پیشوای ملت در پیام خود قید کردن یک مسئله مبرمی که در جامعه وجود دارد این ریایه تازگی ریایه اخلاق می باشد که چقدر که شما خودتان قید کردید حالا وقتی که آفتابپرست رو میخورند و پرتاب همان رو به بیرون میپرتایند این از اخلاق پست مدنیت پست نشون میدهد و با واسطه اعلان کردن سال 2024 همچون سال معرفت حقوقی و بلند برداشتن معرفت حقوقی جامعه پیشوای ملت ابراز کردند که باید اخلاق جامعه بلند برداشته شود و تاجیکان در عرصه جهانی معرفی کرده شوند و تاجیکان از همین دوران قدیم با جشنگیری نوروز همچون یک خلقی تازه‌کار آزاده معرفی کرده می شود و از این رو پیشوای ملت یک زمینه اعلان کرده سال 2024 سال معرفت حقوق رو این بلند برداشتن معرفت اخلاقی آنها را نیز در نظر داشتند وقتی که یک کانسپت یک برنامه دولتی قبول می شود که معرفت حقوقی شهروندان بلند برداشته شود با واسطه آن ما در جامعه ما به جامعه می رسانیم که همین با قانونگذاری منکر شده است و با اخلاق جامعه را با همین راه بلند می برداریم. تشکر زیاد. در مسئله معرفت حقوقی البته سندهای مهر حقوقی زیاد قبول شدن از جانب دولت و حکومت ما میتوانیم کانسپسیون ملی تربیه را ذکر کنیم در خصوص
қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд суҳбат кунем, дар бораи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тарбия ва тандурустии шаҳрвандон суҳбат кунем, ё ин ки мисол биёрем инҳоро бубинем. аз масъалаҳои кӯчак ба масъалаҳои бузург мерасем. офтобпарастро мехӯранд, истифода мекунанд ва партоиро мепартоянд. муҳит ифлос мешавад. гап сари тозагии экологӣ меравад, тозагии муҳит меравад. ва имрӯз тозагии экологӣ, тозагии муҳит яке аз проблемаҳои мушкилиҳои рақам 1 дар ҷомеаи ҷаҳон аст. ва ин ҳам бошад барои бартараф кардани ҳамин мушкилӣ, барои бартараф кардани ҳамин проблемаи сатҳи ҷаҳонӣ пешоҳанг тоҷикистон дар шахси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст. яъне ҳамаи ин масъалаҳо ба ҳам як пайванди занҷиравӣ доранд, ки воқеан аз мубрамият ва муҳимияти масъала дарак медиҳанд. ин ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сатҳи ҷаҳонӣ ҳамчун асосгузори дипломатияи об эътироф шудааст, аз ҳамин гуна ташаббусҳои хиратмандона сарчашма мегирад ва ин қобили ситоиш, қобили эътирофи баланд аст. вобаста ба паҳлӯҳои гуногуни маърифати ҳуқуқӣ гап задад. яке аз масъалаҳои асосии маърифати ҳуқуқӣ ин маърифати экологии шаҳрвандон мебошад, ки албатта маърифати экологии шаҳрвандон ё ки тартиби истифодабарии сарватҳои табиӣ, яъне оқилонаву самаранок истифода бурдан, албатта яке аз масъалаҳое мебошад, ки дар паёми ҳамасолаи президенти кишвар яке аз масъалаҳои меҳварӣ ва калидӣ мебошад. дар паёми имсола якчанд пешниҳодҳо, якчанд чораҳое карданд, ки ҳам барои имрӯза ва ҳам барои ояндабинӣ, яъне ки барои баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии экологии шаҳрвандон нақши муҳим мебозад. яъне ки пешниҳод намудани яъне ки ташаккули иқтисоди сабз, яъне рақамикунонии ҳифзи муҳити зист, инчунин ба ҳукумати кишвар, кумитаи ҳифзи муҳити зист ва тамоми мақомотҳои давлатӣ муроҷиат карданд, ки барномаи махсус, яъне ки барномаи кабудизоркунӣ барои солҳои 2040 қабул карда шавад. инчунин истифодаи оқилонаи самараноки обу замин ва дигар сарватҳои табиӣ, ки дар рушди иқтисодиёти мамлакат ва инчунин дар амалигардонии бисёр нуқтаҳои муҳиме, ки дар паёми президенти кишвар, яъне ки аз ҷумла дар соҳаи рушди сайёҳӣ, соҳибкорӣ, паст кардани камбизоатӣ, ғанӣ гардондани буҷети давлатӣ, инчунин таъмини амнияти озуқаворӣ ва дигар соҳаҳои муҳим нақши калидиро мебозад. ҳамчунин президенти кишвар махсус қайд карданд, ки қайд карда ба тамоми аҳолӣ, яъне ки тамоми қишри ҷомеа муроҷиат намуданд, ки биёед тоҷикистони беошоро ба гулистон табдил диҳем, яъне ки ободӣ, тозагиву озодагиро аз хонаву кошона сар карда то деҳоти дурдасти мамлакат вусъат диҳем, тамоми қаламрави мамлакатро сарсабзу хуррам гардонем ва ба тамоми ҷаҳониён нишон диҳем, ки мо дорои тамаддун ва тафаккури баланд мебошем. ташаккур, зинда бошед. марҳамат. паёми навбатӣ пешвои миллат ба маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон вобаста ба рушди сайёҳӣ ва фаъолияти иқтисоди рақамӣ масъалагузорӣ шуд. бояд қайд намоем, ки фаъолияти иқтисоди рақамӣ дар идоракунии давлатӣ фаъолияти навгонӣ мебошад, чунки аз идоракунии давлатӣ, яъне ки бозоргонӣ, институтҳои нав гузаштан ба иқтисоди рақамӣ, ин як масъалаи навгонии идоракунии муҳим буда барои амалӣ намудани, яъне ки рушди иқтисодиёти давлатӣ нақши калидӣ мебозад. баъди қабул гардидани конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар идоракунии давлатӣ бисёр санадҳои меъёри ҳуқуқӣ қабул гардиданд, ки ҷиҳати маърифати ҳуқуқӣ то имрӯз бо муваффақият амалӣ гардида истодааст ва сармашқи хизматчиёни давлатӣ мебошад. вале бояд мо қайд намоем, ки дар идоракунии давлатӣ бисёр санадҳои меъёри ҳуқуқӣ барномаҳо қабул гардидаанд, ки барои рушди иқтисоди рақамӣ мусоидат мекунад. хусусан соли 2021 консепсияи рушди иқтисоди рақамӣ қабул гардид. дар ин замина консепсияи ҳуқуқӣ барои солҳои 2028-2030 ки қабул гардид. ин аз он шаҳодат медиҳад, ки
санадҳои қабулгардида барои қабул гардидани санадҳои меъёри ҳуқуқӣ қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон инчунин санадҳои зерқонуние ки дар асоси он мутахассисини мақомоти ҳифзи ҳуқуқ мақомоти давлатӣ фаъолият мекунад амалӣ карда мешавад. ҳадафи дар паёми мазкур масъалагузорӣ намудани рушди сайёҳӣ ва амалӣ намудани барномаҳои яъне ки сармоягузорие ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба роҳ монда шудааст, хусусан то ин ҷониб аз соли 2018 то соли 2023 4 лоиҳаҳои сармоягузорӣ амалӣ гардида истодааст. ин фоли нек мебошад. дар баробари ин дар солҳои оянда аз ҷониби бонки миллии ҷумҳурии тоҷикистон ва ташкилотҳои маблағгузории хурд қариб 300 миллион сомонӣ дар ин соҳа барои рушди сайёҳӣ амалӣ карда мешавад. ин иқдоми пешвои муаззами миллат барои фароҳам овардани шароити мусоид барои сайёҳон дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. қабул гардидани қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи сайёҳӣ яке аз санадҳои муҳим дар ин соҳа яъне ки барои танзим намудан шароит фароҳам овардан ташкил намудани масъалаҳои иқтисодӣ ва муҳайё сохтан барои шаҳрвандони хориҷӣ мебошад. хусусан дар паёми мазкур таҳлилҳои ҳамасола нишон медиҳад ки дар соли 2023 зиёда аз 1 миллиону 200 ҳазор сайёҳи яъне ки хориҷӣ ба ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон ворид гардидааст ки ин ҳам ба масъалаҳои иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон ҳам барои баланд бардаштани маърифати ҳуқуқии онҳо ҳам барои маълумот пайдо кардан аз ҷойҳои таърихии ҷуғрофии ҷумҳурии тоҷикистон мусоидат мекунад. ташаккури зиёд. чаро маърифати ҳуқуқӣ барои як роҳбалате ки сайёҳро роҳнамоӣ мекунад муҳим набошад? ҷалби сайёҳ аз сатҳи маърифати ҳуқуқии роҳбалат сахт вобастагӣ дорад. чаро маърифати ҳуқуқӣ барои як нафаре ки нозири роҳ аст, рафтори нақлиётро ба танзим медорад, муҳим набошад бо ронанда дар муносибат? чаро барои як нафаре ки посибони боғ аст муҳим набошад, нафаре ки ба хато роҳ медиҳад дар ҳошияи маърифати ҳуқуқӣ бо ӯ суҳбат накунад? масалан, чаро маърифати ҳуқуқӣ барои нафаре ки бо робитаҳои беруна ҳамкорӣ дорад ва соҳибкоронро барои сармоягузарӣ дар тоҷикистон ҷалб мекунад ё ин ки ҳамкорӣ мекунад дар ин росо, чаро маърифати ҳуқуқӣ барои ин шахс муҳим набошад? чаро маърифати ҳуқуқӣ барои шахсе муҳим набошад ки дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ кор мекунад, дар муроҷиат бо шаҳрвандон? ҳамаи ҳамин аз муҳимияти ҳамин пешниҳоди ё ин ки эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ ки бевосита бо ташаббуси пешвои миллат эълон гардидааст дарак медиҳад. хуб, мегузарем ба масъалаи сайёҳон суҳбат кардем, мегузарем ба он масъала ки маърифати ҳуқуқӣ дар сатҳи байналмилалӣ чӣ манфиат дорад? маърифати ҳуқуқӣ на фақат ба шаҳрвандон, на фақат ба қишри маслан яъне ки ба ҳама қишрои ҷомеа алоқамандӣ дорад, аз ҷумла махсусан чӣ ки шумо қайд кардем ба хизматчуни давлатӣ. агар хизматчуни давлатӣ он талаботҳои қонунро, адл адолатро аз рӯи он ҳақиқатро аз рӯи талаботҳои қонун агар риоя кунанд, иҷро кунанд, яъне ки боз эҳтиром рафтор кунанд, эҳтироми шаҳрвандон нисбат ба қонун, нисбат ба давлат боз зиёд мешавад. яъне ки яке аз муброимати ҳамин масъала аз байн бурдани ҳамин нигилизми ҳуқуқӣ аст. ва дигар масъала яъне ки дар конститутсия омадааст ки надонистани қонун шахсро аз ҷавобгарӣ озод намекунад. барои ҳамин ки мо ҳамамон дар назди қонун ҷавобгар нашавем, ба ҳамин хотир мо бояд чӣ маърифати ҳуқуқӣ баланд дошта бошем. ҳамин яъне ки унсурҳое ҳаст, омилҳое ҳаст ки барои баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ бисёр як аҳамияти ҷиддӣ дорад. аҳмад, нигилизми ҳуқуқӣ ин дидаву дониста рад кардани меъёри қонун аст. он меъёри қонун ки мушаххас мақомоти қонунбарор қабул кардааст ва шахс медонад ки ин қонун амал мекунад ва дидаву дониста рад кардани қонун, иҷро накардани меъёри қонун, ин нигилизми ҳуқуқ аст. чухел ки дар аввал мисол овардед шумо ки чароғе ки роҳро гузаштан масалан аз меҳрҳои ахлоқ вобастагӣ дорад, пас дар ҳуқуқ низ муқаррар шудааст. ҳамин гуна яъне рад кардани меъёри қонун ин нигилизми ҳуқуқ аст. яъне ба маърифати ҳуқуқи инсон вобастагӣ сахт марбут аст. инфантилизми ҳуқуқӣ бошад, ин надониста рад кардани қонун аст. яъне субъектоне ҳастанд ки аз меъёри мафҳуми қонун дарак надоранд. яъне онҳо қонун агар донанд шояд ки рад накунанд,
оқибати ҳуқуқи вайрон шудани меъёр агар донад шояд онҳо аз ҳамин меъёр аз иҷроиши ҳамин меъёр даст накашанд, яъне риоя намоянд. Яъне ду мафҳуме аст ки дар ин ҷо устод иброз карданд. Ман фикр мекунам барои тафаккури ҳар як фарди ҷомеа бисёр зарур аст. Яъне ҳам нигилизми ҳуқуқӣ, ҳам инфантилизми ҳуқуқӣ. тавре ки таҷриба нишон медиҳад, мо имрӯз санадҳои зиёди меъёри ҳуқуқӣ қабул кардем. бисёри вақт на ҳамаи онҳоро шаҳрвандон дарк мекунанд, медонанд яъне ки чӣ ҳуқуқу ӯҳдадорӣ доранд. яъне ки дар бисёр ҳолатҳо ҳуқуқвайронкунӣ дар сурате роҳ медиҳад ки вай намедонад, яъне ки проблема яъне ки ба мушкилӣ дучор мешавад, баъд мефаҳмад ки ман талаботи қонунгузор. вақте ки мо дар таҷриба қонуни миллӣ қабул кардем, яъне қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашни маросим ва қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълими фарзанд, яъне ки фаҳмондагӣ бо тамоми қишрҳои ҷомеа гузаронида шуд. аллакай аксарияти ҷомеа дар бораи меъёрҳо, яъне ки дар бораи талаботҳои ин қонун маълумот доранд. бисёри вақт яъне ки барои вайрон накардани он худдорӣ мекарданд. вобаста ба гуфте ба на ин ки маърифати ҳуқуқӣ ба шаҳрвандон, балки ба мақомоти давлатӣ. президенти кишварам дар як вохӯрӣ бо кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ яъне ки махсус қайд карданд ки мақсади мо яъне ки ҷазо додан, яъне ба маҳбас кашидан нест. мақсади мо пеш аз ҳама тарбия кардани шаҳрвандон дар рӯҳияи риояи конститутсия ва қонунҳо мебошад. шумо дуруст қайд кардед. яке аз масъалаое ки дар паёми имсолаи пешвои муаззами миллат ба мардуми Тоҷикистон иброз гардид, яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлат ин сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ҳамасола дар паём ин масъала махсусан қайд мегардад. бевосита пешвои муаззами миллат яке аз масъалаое ки дар паём ин нуктаро қайд карданд, ин ташаббусҳои байналмилалии пешвои муаззами миллат дар сатҳи ҷаҳонӣ буд. мо мебинем ки шуруъ аз соли 1999 пешвои миллат ба ҷаҳониён норасогии об ва камбудии онро минбаъд низ пешниҳод намуда буд. соли 2003 соли оби тоза, соли 2005-2015 соли 10 солаи байналмилалии об барои ҳаёт, соли 2018 соли 2028 10 солаи байналмилалии об барои рушди устувор, соли 2025 соли ҳифзи пиряхҳо. яъне бинед ин ташаббусҳое ҳастанд ки бевосита Тоҷикистон тавонист ба ҷаҳониён нишон диҳад ки пешвои муаззами миллат яъне тавонистанд ки Тоҷикистонро ҳамчун як субъекти фаъол дар ҳифзи амнияти ҷаҳонӣ, на танҳо дар ҳифзи амнияти давлати миллати Тоҷикистон, балки дар минтақа махсусан Афғонистонро даҳо бор таъкид карда буданд. ҳамзамон пешгирии терроризм, экстремизм, хариду фурӯши ғайриқонунӣ силоҳ, маводи нашоовар, ҷиноятҳои трансмиллӣ ва ғайру казора даҳо маротиба. ҳамзамон дар Тоҷикистон як қатор конференсияҳои сатҳи байналмилалӣ оид ба пешгирии терроризм, экстремизм, дигар масъалаҳои муҳими байналмилалӣ мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. боиси ифтихор аст ки санаи 24-25 марти соли 2023 дар маҷмаи 77-уми созмони милали муттаҳид бо ибтикори пешвои муаззами миллат соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо соли 2025 эълон гардид ва ҳамзамон хазинаи ҳифзи пиряхҳо муаррифӣ гардид ва ҳамзамон рӯзи 21 март рӯзи ҳифзи пиряхҳо дар ҷаҳон эълон гардид. ин як ташаббуси байналмилалии пешвои муаззами миллат аст. дигар паҳлӯи он ин сиёсати дарҳои бози ҷумҳурии Тоҷикистон, сиёсати дарҳои кушода аст. маърифати ҳуқуқӣ на танҳо дар дохили давлат, балки дар хориҷ низ аҳамияти муҳим дорад. шумо дар аввал қайд кардед ки барои роҳбаладӣ намудани сайёҳон бояд ҳар як роҳбалад маърифати ҳуқуқӣ дошта бошад. пас дар хориҷа низ ҳар як шахсе ки барандаи сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон аст, чӣ дар дохили ҷумҳурии Тоҷикистон амал мекунад, корманди вазорати корҳои хориҷа аст, корманди масалан кумитаи сайёҳӣ аст, ё ин ки намояндаи доимии Тоҷикистон дар созмонҳои дипломатӣ амал мекунад, бояд он аз меъёрҳои ахлоқии дипломатӣ дуруст дарк карда тавонад ва меъёри ахлоқии дипломатиро дарк кардан, яъне қоидаҳои муомилоти дипломатӣ мегӯянд тавассути нишон додани фарҳанги миллии тоҷикӣ, яъне фарҳанге ки пешвои муаззами миллати мо дорад, фарҳанги сулҳовар, фарҳанги масалан ташаббускор, фарҳанги дипломатияи превентивӣ мегӯянд дар истилоҳи дипломатия, яъне бо роҳи осоишта ҳал кардани баҳсҳо, бо виҷдонона иҷро кардани ӯҳдадориҳои байналмилалиро ҳамчун як маърифати ҳуқуқии байналмилалӣ номгузорӣ кардан мумкин аст. ташаккури зиёд. дар хусуси рафторҳои дипломатӣ суҳбат кардед. як олими англис ҳам дипломат ҳаст худаш, Эрнест Сато мегӯяд ки дипломатия
ин истифодаи хирад ва одоби муошират дар рафторҳои дипломатӣ дар байни муносибатҳои расмии байни давлатҳои соҳиби истиқлол мебошад. яъне дар муносибатҳои ҳуқуқии мо низ хирад, дониш, маърифат, ахлоқ бисёр нақши муҳим дорад. яке аз масъалаҳои маърифати ҳуқуқии байналмилалӣ ин иштироки расмии намояндагии давлатҳо дар конференсия ва созмонҳои байналмилалӣ ва бо нишон додани ахлоқи байналмилалӣ аст. ахлоқ агар мо ба муносибатҳои ҷамъиятӣ назар кунем, ҳаст қоидаҳои муомилоти ҷамъиятӣ, ҳаст қоидаҳои муомилоти байналмилалӣ. пас муомилоти байналмилалӣ он муомилотеро дар назар дорад ки ин иҷрои ӯҳдадориҳои байналмилалӣ аст бо виҷдонона, яъне тавассути сулҳомез, амниятпазир ва тавассути дастаҷамъона бо рӯи рафиқона. бале охирон нуқтаи он ин анам сиёсати дарҳои кушоди пешвои муаззами миллатро гувоҳӣ медиҳад. ташаккури зиёд. як нафар дар як маврид воқеан метавонад ки як давлатро берун аз кишвар ё дар хориҷа маърифӣ кунад. вақте ки як намояндаи тоҷикистон дар ини он конференсия баромад мекунад, умуман дар дил худ чорабинӣ баромад мекунад, вай бо рафтори худ, бо ҳарфи худ, бо сухани худ, бо андешаҳое ки матраҳ мекунад, давлатро, ҷомеаро, тамаддуни як миллатро муаррифӣ мекунад. аз ин рӯ барои намояндаи дипломатӣ низ доштани маърифати ҳуқуқӣ ва риояи он ҳатмист. хуб, дар хусуси пешгирӣ аз сатҳи ҷинояткорӣ сухан рафт ки маърифати ҳуқуқӣ дар ин самт бисёр нақши муҳим дорад. марҳамат. албатта дар пайби мисолаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон яке аз таҳдидҳое ки дар он ҷо қайд гардид ин таҳдиди терроризм ва экстремизм аст ва вобаста ба ин ки ин сол соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ эълон ки гардид ва дар тақвияти суханҳое ки дар ин ҷо гуфта шуд, ман онро мехостам қайд кунам ки донишгоҳи миллии тоҷикистон ки яке аз субъектҳои фаъол аст дар самти баланд бардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқӣ. дар донишгоҳи миллии тоҷикистон барномаи мушаххас ташкил кардем. барнома оид ба амалӣ намудани стратегияи давлатӣ дар бораи муқовимат ба экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 21-25 ки дар он зина ба зина дар донишгоҳи миллии тоҷикистон хуб чорабиниҳои зиёд оид ба фаҳмонидани ҳуқуқ, фаҳмонидани қонун, фаҳмонидани умуман роҳҳои пешгирии терроризм ва экстремизм ба донишҷӯён роҳандозӣ карда шудааст. ба ғайр аз ин дар факултети ҳуқуқшуносӣ донишгоҳи миллии тоҷикистон таи 7 сол аст ки курси махсус яъне фанни ихтисосӣ бо номи муқовимат ба терроризм ва экстремизм барои донишҷӯён гузаронида шуда истодааст ки дар он ҷо донишҷӯён ҳама донишҳои муайянро оид ба умуман системаи қонунгузорӣ ки дар он муқовимат ба терроризм ва экстремизм таҷассум гардидааст, системаи ҳам дохили давлатӣ ҳам байналмилалӣ, роҳҳои пешгирӣ аз содиршавии терроризм ва экстремизм, умуман сабабҳои содиршавии терроризм ва экстремизм, мафҳумҳои терроризм ва экстремизм ва ҳама он тарафҳое ки вобаста ба муқовимат ба ин ду ҷиноят ҳаст, терроризм ва экстремизм, дар он ҷо донишҳо муайян мегиранд ки ин бевосита фикр дорам маърифати ҳуқуқи онҳоро баланд мекунад, то ки онҳо дар оянда ба дигарҳо низ чунин донишҳоро бедареғ нисор кунанд. албатта таълим диҳанд. марҳамат. соли маърифати ҳуқуқӣ эълон шудан аз ҳадафҳои худ орӣ нест ва баҳри амалӣ намудани ҳадафҳои баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон бояд корҳои муайян дар ҷомеаи соҳибистиқлоли ҷумҳурии тоҷикистон рӯи даст гирифта шаванд ва чӣ гуне ки устоди муҳтарам ба маврид таъкид карданд, дар донишгоҳи миллии тоҷикистон баҳри баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии омӯзгорону кормандону донишҷӯён нақша чорабиниҳои махсус омода карда шудааст ва чӣ гуне ки мо иттилоъ дорем дар пояи донишгоҳи миллии тоҷикистон имрӯз клиникаи ҳуқуқӣ фаъолият мекунад. дар пояи факултети ҳуқуқшуносии донишгоҳи миллии тоҷикистон клиникаи ҳуқуқӣ ва дар пояи донишгоҳи миллии тоҷикистон студияи таълимии телевизиони донишгоҳи миллии тоҷикистон созмон дода шудааст ки имрӯз бо ибтикори ректори донишгоҳи миллии тоҷикистон дар пояи ин студия барномаи доимоамалкунандаи маърифати ҳуқуқӣ эҳё карда шуд
ки бо ҷалби ҳуқуқшиносони варзидаи донишгоҳи миллии тоҷикистон ки масъули пешбарандаи барномаи вижаи доимоамалкунанда бевосита факултети ҳуқуқшиносии донишгоҳи миллии тоҷикистон ба ҳисоб меравад ва мақсад аз эҳёи барномаи махсусгардондашуда ба татбиқи ҳадафҳои соли маърифати ҳуқуқӣ равона шудааст ва бо ин иқдом мо метавонем ки дар баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолии тоҷикистон бо ташкили ҳаминчунин суҳбату вохӯриҳои вижа таъсири мусбат расонем ва гузашта аз он бояд тамоми ниҳодҳои давлатию ҷамъиятӣ барои татбиқи ҳадафҳои соли маърифати ҳуқуқӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ибтикороти хоса яъне роҳҳои баланд бардоштанро татбиқ намоянд, махсусан баргузор намудани нишастҳои илмию амалию назариявӣ ва махсусан суҳбату вохӯриҳо бо ҷалби он ҳуқуқшиносоне ки воқеан дар баланд бардоштани фарҳанги ҳуқуқӣ ва маърифати ҳуқуқии аҳолӣ нақши муҳим гузошта метавонанд, бояд рӯи даст гирифта шавад. аз ин хотир имрӯз як маълумотро бояд ёдовар шуд ки шабакаи умумиҷаҳонии интернет як роҳе ба ҳисоб меравад ки тамоми имконияте ба ҳисоб меравад ки метавонад дар баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ нақши муҳим гузорад ва бояд тавассути фаъол гардонидани шабакаҳои иҷтимоӣ, махсусан имрӯз шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон аз шабакаҳои иҷтимоӣ васеъ истифода мебаранд ва пӯшида нест ки ҳатто ҷавонон вақти зиёди худро дар шабакаҳои иҷтимоӣ сипарӣ мекунанд ва бояд барномаҳои талқин ё ин ки ташвиқи падидаҳои ҳуқуқӣ, маърифати ҳуқуқӣ дар ин шабакаи умумиҷаҳонии интернет зиёд роҳандозӣ карда шавад ва ин метавонад ки то андозае дар татбиқи ҳадафҳои соли маърифати ҳуқуқӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон нақши муассири худро гузорад. ташаккури зиёд итминон аст ки бо баланд бардоштани ё ки баланд гардидани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон эҳтиром ва риоя ба конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон, ба санадҳои меъёрии ҳуқуқии ҷорӣ ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқии байналмилалӣ ки тоҷикистон онҳоро эътироф кардааст ва қисми таркибии қонунгузории ҷумҳуриро ташкил медиҳанд, дар чунин сурат мо ба ҳадафҳои ниҳоӣ мерасем. яъне дар ҳамин замина мақсади ниҳоӣ ки саодати инсоният аст, ба ҳамин мақсад мерасем. ва дар ин ҷо бинандагони гиромӣ, барномаи навбатӣ дар мавзӯи рӯз бо иштироки омӯзгорон ва донишҷӯёни факултети ҳуқуқшиносии донишгоҳи миллии тоҷикистон бахшида ба соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардидан ба поён мерасад. барномаҳои дигари телевизиони тоҷикистон идома доранд.